3 моҳ пас ба Федератсияи Русия меомадем, дар ҳол наметавонад ки ба Федератсияи Русия сафар кунад. Танҳо як дастгирии дигааш шумо намераса. Матлаб фаҳмидум ҳамин навишонданат ки чӣ қадар савол дорӣ худод. Салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Як информатсияи нав дар мавзӯи муҳоҷират пешкаши шумо мегардонем. Як хабари хуши дигар. Мо аллакай рӯзи эфира аниқ кардем. Нафарҳое ки мехоҳем соҳиби 70 дона падарка бошем, комментарияро бубинен, номери WhatsApp закрепит кардагиай, дар телефонтон сохранит кунем ва дар WhatsApp салом нависонем, ҳамаи информатсияш барои шумо мерава. Я ҳаракат кунен, ма аз дастгирии шумо бениҳоят боварӣ калон дорам. Мавзӯи асосии имрӯзаи мо чихеле ки гуфтем дар бораи муҳоҷират гузаронида мешавад. Бисёре аз нафарҳое ки айни ҳол ба Федератсияи Русия сафар кардесиянд, як чиза мумкин баъзеи шумо надонед, мумкин баъзеи шумо ба ин чиз дучор шуда бошед аллакай. Сабаби аз рейс гардондани нафарҳое ки дар аэропортҳои Федератсияи Русия дар мемонанд, обратно равоншон мекунанд ба ҷумҳурии Тоҷикистон. Мисол мегирем, агар ҳозир бисёри нафарҳоро ҳамин хел гуфтесиянд дар фурудгоҳҳои Федератсияи Русия ки шумо бояд 3 моҳ пас ба Федератсияи Русия меомадем баъди аз Россия биромадантон. Сабаб дар чӣ мебошад? Аввалин сабабе ки дар Федератсияи Русия вақте ки шумо пештар қарор доштем, агар ягон қонуншиканӣ кардагӣ бошен, ягон нарушения карда бошен, ё трудовой договор надоштен дар вақташ, ё патент надоштен дар вақташ ва шумо аз Россия берун ки биромаден, боз баъди 3 моҳ обратно рафтани шумо имконпазир аст. И ба гуфтаи коркунои фурудгоҳҳо дар Федератсияи Русия мебошад ки вақте ки шаҳрванд ягон қонуншиканӣ мекунад, мисол запрет на въезд надорад, не ки дарҳол наметавонад ки ба Федератсияи Русия сафар кунад то он даме ки 3 моҳ аз байн нагзарад. Ба ҳамин хотир нафарҳое ки пештар дар Федератсияи Русия патент надоштен ё регистратсия надоштен, ё ки ягон қонуншиканӣ кардагӣ ҳастен, вақте ки ба Тоҷикистон мебиёем, сразу баъди як ҳафташ ё баъди 10 рӯзаш билет гирифта расходи зиёдӣ карда ба Федератсияи Русия сафар накунем. Пеш аз билет харидан тавсияи аз ҳама хуб барои шумо ҳамиае ки як бор шуғли аҳолӣ бирем, ҷои шиноснома ва раводида тамоми даниёихтона проверка кунем. Агар ки ба шумо мақсад иҷозат доданд ки линия данияҳои шумо тоза ҳастай, билет бигирем, баъд метавонем ки бесарсон шудан, беовора шудан билет бигирем, ба Федератсияи Русия сафар кунем. Чунки айни ҳол ҳамирам причина кардесиянд ки вақте ки Тоҷикистон омадӣ, то 90 рӯз набестӣ, бояд ба Федератсияи Русия сафар накунӣ. Мақсад аз ҳамин сабабам аз рейс гардондесиянд. Хостем ки ҳамин чиза ба маълумоти ҳамаи шумо бирасонем. Касое ки ба Русия сафар карданӣ мешавен, ин чиза ба назар бигирен. Акнун комментарияҳоро мехонем ва саволҳои шуморо ҷавоб мегардонем. Агар ягонтаи шумо бихоҳем ки ба границаи Қазоқистон сафар кунед, ина рақамошон дар рӯи экран мебирояд. Занг занед, бо нархи арзон ба границаи Қазоқистон мебаранд. Ё агар ягонтаи шумо аз Питер ба Москва омаданӣ бошен, такси аз Питер то Москварам мегира меоратон. Рақамҳо дар рӯи экран ҳаст, айноми ма гап занед. Ансор нависонда. Ассалому алайкум акаи Сорбон. Дар бораи ҳамин қонунҳои муҳоҷират як чиза савол доданем. Мегӯянд ки ҳозир трудовой договор накунӣ, патент аннулировад мешавад. Ҳамин гап роста ё ин ки не? бале, ҳозир вақте ки шумо трудовой договор намекунед, патентҳо аннулировад карда мешаванд. Яъне ки рӯзи 7 январи соли 2024 тағйирот ва иловаҳо ворид шудагӣ буд ки патент ва трудовой договора бояд мигрантҳо ба МВД Русия уведомление равон кунанд. Як аз нависондае ки дар бораи тақсим кардани падаркаҳо, бародарои азиз, мо чихеле ки гуфтем, аллакай рӯзи тақсимкуниша аниқ кардагем, танҳо як дастгирии дигааш шумо намераса, комментарияро чихеле ки гуфтем, бинед номери WhatsApp ҳастаем ҷода. Як аз нависондае ки тай киҷо медонӣ, мо каму беш ҷустуҷӯ мекунем ва мекоҳем информатсияҳоро аз худ мекунем ва баъд пешкаш мекунем. ҳар чизе ки мо гап мезанем аз ҳаво, аз пеши худмон ҳеҷ вақт гап намезанем. Зара нависондай. Ассалому алайкум ака. Ман 4 моҳ пеш Москва омадам. Патент накардам. Регистратсиям тамом шуд. Метавонам границаи Қазоқистон гузарам. Биём патент бикунам. дар вақти гузаштани граница як мушкилие ки вақте аз шумо ҳуҷҷатҳои заруриро ҳамаша талаб кунанд ва шумо пешкаш ки кардан натонед, имконият аст ки шуморо запрет на въезд кунанд.
ва боз як роҳи дигарашам меяй ки ҳамун таксиҳое ки ба границаи Қазоқистон мебаранд бисёри нафараш гарантия метиҳанд ки мо мебарем мегзаронем хидмат. Агар амхели такси хати договор кунӣ ва амхели такси хати биғалтӣ мумкин ки бо обратно даромада бутонӣ. Як кас навишондае ки охир ҳамин мо мардум бесавод нест. На самом деле любой дурак медонад ки яка писара хизмат намебаранд. И саволой любой дурак медонад. И худаш як бесавод. Любой дурак и саволоя ҷавобша медонад. Вақте ки агар ту тамоми ҳамин информатсияҳои мара бидонӣ, як савол ба худат барои чӣ медрои видеои мара тамошо мекунӣ. Ва дуюмин ки аслан баъзе нафарое ки тасаввурот надоранд ва маълумот надоранд ва ту аз тани во гап назан. Аввал ай тани худат гап зан ва ҳамин комментарие ки навишондай тарзи нависана ёд бигир ба комментария ки матлаб фаҳмидум ҳамин навишонданат ки чӣ қадар савол дори худат. Камол навишондай: салом алейкум акаи Сорбон. Ман документ надорам. Мегӯ моҳи сентябр граница бурам. Гости бизанам моҳи декабр хона бурам. Чӣ хеле мешида бошад? Дар ҳамин мавзӯе ки документ надорем, мо як ҷавоб фақат пешкаш мекунем. Дар пештара савол ҷавоб додем бародари азиз. Умедвор ҳастам ки дуруст фаҳмидем амро. Шаҳри Нав нависондай: ассалому алейкум ака. 2 фарзанд дорам. Хизмат мебарам, илтимос ҷавоб тиҳед. Нафарҳое ки соҳиби 2 фарзанд ҳастен, аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастен. Як каси дигар навишонда: ассалому алейкум акаи Сорбон. Меган авфи муҳоҷирои тоҷик мешавад. Ҳамин гап то куҷора асос дорад? Ягон нов синнесай дар ин бора? Не бародари азиз, ягон нов синнесай дар ин бора фикр мекунам асос надора ин гап. Як каси дигар навишонда: ассалому алейкум бародар. Ман 3 сол боз бе ягон ҳуҷҷат. Занам духтарам шаҳрвандии Русия дорам. Писаро вид дорам. Ба ман чӣ маслиҳат метиҳед? Раҳмат пешакӣ. Маслиҳати аз ҳама хубаш ҳамияе ки ба хотири фарзанди хурдсол доштанатон баъзан ҳолатҳое мешавад ки мақсад шумо бирен худтон муроҷиат бикунед ва бигӯед ки беҳуҷҷат гаштагӣ ҳастен. На мақсад ягон ҷариматон кунанд ва озодтон бикунанд. Лекин ҳозир вероятности ҷаримакунӣ камтарай, запреткунирам бисёртарай. Ва боз маслиҳат ҳамияе ки границаи Қазоқистон агар битонен ба ягон таксишинос пересикат бикунен, обратно вориди Россия кишиден, ҳуҷҷатотона қонунӣ бикунен. Хоб тамошобинони азиз ва гироми қадр, барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.